як нафар савол додан дар рамазон як гуноҳи вазнин кардам, бояд чанд рӯз рӯза гирам? гуноҳи вазнин чӣ гуноҳ аст? Охе мо гуноҳи вазнин чанд хел мешавад. Агар мақсудашон яъне алоқаи ҷинсӣ бошад, як рӯз рӯзаи қазо дошта медиҳанд, 2 моҳ пайдарҳам рӯза медоранд. 2 моҳ барои алоқаи ҷинсӣ. аммо барои хӯрдани таом ва нӯшидани таом мазҳаби ҳанафӣ раҳматуллоҳ алайҳим онам 2 моҳ мегӯянд, вале ҷумҳури уламо мегӯянд ки агар хӯрда бошад ё нӯшида бошад, як рӯз қазоӣ дошта медиҳад, бо вуҷуди ин ки гуноҳи кабира содир кардасту тавба бар ӯ воҷиб аст, лекин як рӯз дошта метиҳад. лекин агар алоқаи ҷинсӣ карда бошад бо ҳамсари ҳалолу покаш 2 моҳ пайдарҳам рӯза дошта медиҳад. агар зино карда бошад, наъузу биллоҳ, вой бар ҳолаш, яъне ки бо ҳамсари ҳалолу пок агар алоқа карда бошад, 2 моҳ пайдарҳам ғайри як рӯзи қазоӣ, рӯзи қазоӣ ба рамазон 2 моҳ пайдарҳам каффора. мо барои чи 2 моҳ мегӯем, 60 рӯз намегӯем? барои ки мумкин аст ки 2 моҳ 29 рӯза шавад, ё як 29 як 30 шавад, 59 мешавад.